ҳилагари ҷодугари дар ишқи худу ҷодум кади ту ҷодугари ҳилагари бозигари ҷодум кади ту ҷодум кади ту девона мешам майзадан мешам дар ишқи ту шайдо мешам майдо меша яке гум намеша ай дарди ғамаш халос намеша месӯзона ӯ дилма месӯзона манзилма девона мекана ай дарди ғамош раҳо намекана агар қатъӣ мемондӣ таи ғамҳо хута намемондӣ умуҳота парондӣ гирифта дили ма дарондӣ девона мешам вақте ӯ намоша ай дарди дуриш мараҳо намешам ин дил намеша ғамош кадай реша ҳамеша пеши румда ёд ҳамеша девона мекна дардбои ӯ мекна девона мекна ғамои ӯ мекна чашмакуш аласти духтаракам ту масти намезеба масти я одами пасти дига намегум хандаки ё марат гандак девонам накун золит накун шайтонит накун намегзара дига морит накун ороми магум кадам ай дур будан ороми магум кадам ай набудан баъди ту дигар шому ҳамсаҳар маъное надорад девонам мекна дардои ӯ мекна девонам мекна ғамои ӯ мекна намебина дарди мара ӯ намебина ашки мара ӯ пура пураи дили пура бовар кадай оҳтия мора ай ғаму дардот гирезонам дига намегум ки пазмонам хандаки ханда ҷони ширин гандаки ганда ёри